дар беморхона ба ҳуш омадам. аз ҷой хестам, берун баромадам. то фаро расидани шаб дар кӯчаҳои шаҳр гаштам. то оне ки 2 нафар зан маро дар роҳ боз доштанд. онҳо маро ҳамроҳи худ бурданд. ман фоҷиаи ба сарам омадаро ба онҳо нақл кардам. онҳо бошад ваъда карданд ки бароям оилаи нав меёбанд. онҳо гуфтанд ки дар кадом шаҳре шиносҳояшон мехоҳанд духтаре ба фарзандӣ қабул кунанд ва ман барои ин оила мувофиқам. ман розӣ шудам. то оне ки тезтар аз ин шаҳр равам. ман аз ҳама чиз метарсидам. маро фурӯхтанд. оча ҷон, барои чӣ?
In accordance with the data of the International Organization for the Migration, 60 girls and women victims of trafficking were returned from abroad to Tajikistan in 2006. The film has been shot with the financial support of Swedish International Development Agency.